ҷиҳати пешгирии пошхӯриҳои оилаҳои ҷавон аз байн бурдани ҳуруфотпарастиву бегонапарастӣ, роҳ надодан ба зиёдаравӣ, барпо намудани оилаи солим ва нест кардани хушунат дар оила байни фаъолзанон ва раиси шӯрои занони маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд дар тарабхонаи Фирдавсии маркази вилоят бо иштироки мудири бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд Муяссара Қаҳҳорӣ маҳфили доиму амалкунанда дар мавзӯи оила сарчашмаи меҳру муҳаббат баргузор гардид. Муяссара Қаҳҳорӣ иброз дошт, ки ҷомеаи суннатии мо бо арзишҳои оиладории худ пойдору устувор буд, аммо имрӯз вайроншавии оилаҳо мушоҳида мешавад. Моро зарур аст, ки баҳри пешгирии ин гуна амалҳои номатлуб тадбирҳои мушаххас андешида қабл аз ҳама устувории оилаҳоро дар ҷомеа таъмин намоем. ҳадафи асосии мо аз он иборат аст, ки намин фарҳангу маданияти қадимаи оиладорӣ, яъне анъанаҳои оиладории халқи тоҷикро аз насл ба насл идома дода бо он оилаҳое ки имрӯз он ҷавононе ки имрӯз мехоҳанд оила барпо кунанд, аз он гуфтаҳои бузургон, аз он оилаҳои намунавӣ, оилаҳои барӯйманди шаҳри Хуҷанд, ки хеле як мактаби бузурги рӯзгордории худро доро ҳастанд, аз онҳо ибрат гиранд ва тавонанд, ки оилаҳои комилу мустаҳкам, оилаҳои хушбахтро бунёд намуда бошанд. раиси маҳаллаи сари баландии шаҳри Хуҷанд Сангинбой Ҷораев қайд кард, ки надонистани маърифати оиладорӣ гоҳе бемасъулияти волидону мудохилаи онҳо, аз ҷумла хушдоманҳо, боиси зиндагии орому осоиштаи худро аз даст додани ҷавонон мешавад. Воқеан ҳам падару модарон дар барқарор кардани оилаҳои иттифоқу солим ва пойдории онҳо бояд масъулияти ҷиддӣ дошта бошанд. Гуфта шуд, ки дар маҳаллаи сари баландии маркази вилоят 920 оила ба қайд гирифта шуда 6000 нафар аҳоли умр ба сар мебаранд. Хушбахтона пошхӯрии оилаҳо дар маҳаллаи мазкур кам шудааст. мудири шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд Муяссара Қаҳҳорӣ ҳадафи баргузории маҳфил ва муқаддас будани оиларо ба аҳли нишаст шарҳ дод. новобаста аз он тадбирҳое ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва хоса шаҳри Хуҷанд дар самти бунёди оилаҳо андешида шуда истодааст. имрӯз шӯъбаи корбозанон ва оила дар самти оила ва оиладорӣ дар доираи татбиқи консепсияи рушди оила корҳои зиёдро роҳандозӣ намуда истода бошад ҳам, вале имрӯз мутаассифона сафи ҷудошавии оилаҳо бахусус оилаҳои ҷавон зиёд гардида истодааст. ин аз як тараф гӯем коста шудани анами маънавиёти ҷавонон, фарҳанги оиладории ҷавонон, гӯем аз тарафи дигар иззату эҳтиром накардани ҳамдигар, меҳру муҳаббат надоштан нисбат ба якдигар ва ба ҳаёти оилавӣ омода набудани ҷавонон, сабру таҳаммул надоштани онҳо мебошад ва ҳамзамон таи солҳои охир мутаассифона дахолати шахсони сеюм бахусус модари духтар ба ҳаёти оилавии фарзандонашон зиёд гардида истодааст. яъне дахолати манфии онҳо, ки минбаъд ба вайроншавии оилаҳо оварда расонида истодааст, зиёд гардида истодааст. мо минбаъд мехоҳем, ки чунин маҳфилҳоро дар ҳама кӯчаҳо, биноҳои баланд ошёна бо анамин аҳолӣ доир намоем ва ба ин восита тавонем, ки сафи ҷудошавии оилаҳоро кам намуда оилаҳои хушбахту намунавиро дар шаҳри Хуҷанд зиёд намоем. бояд қайд кард, ки маҳфили мазкур бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дарёфти беҳтарин оилаҳо, тарғибу ташвиқи оилаҳои солим, баландбардоштани маърифати оиладорӣ ва масъулияти падарону модарон дар таълиму тарбияи фарзанд, омода намудани фарзандон ба ҳаёти мустақилона ва пойдории оила, пешгирии зӯроварӣ дар оила роҳандозӣ карда мешавад. гузориши Парвин Аҳрор ва Бароҷон Шерматов барои барномаи Тиловатии Паёми рӯз.